дуруди бепоён бо шумо ҳастам. хухшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи депортатсия, запрет, яъне ки зиёд инсонҳо савол додед ки депортатсия доред ва запрет доред, хусусан аз шаҳрҳое ки ба вилояти Москав дахл доранд, Московская област, яъне шаҳрҳои Подольск, Протвино, Чехов, Серпухов ва дигару дигар. Московская област ин калонтарин вилоят аст ва зиёд шаҳрҳо ба ин вилоят дахл доранд ва зиёди шумо қарорҳои суд дар даст доред ва аксарияти шумо дар Русия зиндагонӣ доред, аксарияти шумо дар Тоҷикистонед. ва шумо фаҳмонданиам ки дар ҳамин канали ман дароед, як видео пура дар бораи анами судҳои Русия ман навиштам, дар асоси қонун пура ба забони тоҷикӣ сода фаҳмондам. метавонед он видеоро ёфта дида истифода баред. ғайри ин видеое ки ҳозир мекунам аз аввал то охир пура гӯш кунед ва ба дигарон падилица кунед, фиристонед, лайк, класс гузоред, то ки дигарон низ ин видеоро бубинанд ва истифода баранд, чунки зиёд ҳамватанони мо дар даст қарорҳои суд доранд. ба шумо фаҳмонданиам ки агар шумо электрони почта дошта бошед, бо хуб забони русиро донед, бо хуб метавонед худатон муроҷиат кунед. агар шумо электрони почта надошта бошед, ҳатман кушоед ва шумо фаҳмонанд кушоед ва худи шумо дар асоси ҳамон электрони почтатон фақат метавонед ки ба судҳои Русия муроҷиат кунед. аз электрони почтаи дигар кас намешавад. ғайри ин шумо агар тасаввурот надошта бошед дар бораи илми ҳуқуқҳои худро надонед, забони русиро надонед, умуман сарфам намеравед, ҳатман дар Тоҷикистон ба ягон адвокат ё юристе ки забони русиро хуб мефаҳмад, ба он кас муроҷиат кунед ва онҳо ба шумо кӯмак мерасонанд ҳатман. ва дар Тоҷикистони зиёд ҳастанд ки забони русиро хуб мефаҳманд, адвокатҳо, юристҳои зиёд ҳастанд. ва ба шумо гуфтаниам, ман ҳамон адвокат ё юристе ки агар ба шумо кӯмак карданӣ бошад, агар ки хоҳед ки шумо тезтар худатон ба он кас фаҳмонед, марҳамат, дар Яндекс медароед, дар Яндекс мана медароед, ҳамин видеоро бинед. дар Яндекс дар омадед менависед газ РФ правосудие официальный сайт, яъне анами газ РФ правосудие ки баромад, ҳамина ки зерки кадед, анами сурат мебарояд. дидед видеои пештараи ман анами хел сурат аст, ман пурра фаҳмондаам. анами ки баромад ба мо дахл дорад, айни ҳол ана ҳамин ҳамина ки зер кадед, мана анами хел саҳифа мебарояд. ҳамин саҳифа ки баромад, анамиҷа ҳамон шаҳре ки суди ҳамон шаҳр ба шумо қарор додааст, номи ҳамон шаҳрро менависед. анамиҷа кадом шаҳри Русия бошад, қарори суди ҳамон шаҳр дар дасти шумо бошад, ҳамон шаҳрро менависед. маслан ман менависам ана судгород Чехов, мана бинед судгород Чехов наистам, ин Московский област аст. ҳатман мана ин галочка дидед, ина зер мекунам, анамон Московский областа ҳозир бояд ёвем, яъне ки мана Московский областта зер кадем, ана дидед суд, мана бинед судгород Чехов, Московский област. дар кадом областе шумо бошед, дар кадом шаҳре ки ҳамон қарори суд баромад, ҳамона менависед. ҳамона ки нависед, баъд ана инҷа найтия ки зер кадед, инҷа мана мози Московский област нависед, ана бинед адрес пура мебарояд. дидед адреси ҳамин суди вилояти Москва баромад, Московский област, город Красногорск, мана бульвар Строителей, дом 4, корпус 3, мана телефонош баромад. дидед телефонош, эмайл баромад, официальный сайт, сайти асосияш баромад. ҳозир ҳама ба воситаи ҳамин интернет ҳама корро пеш мебаранд. арзу шикоятҳо ба тамоми ҷаҳон пешниҳод мекунанд. шумо дар Тоҷикистон бошед, марҳамат, гиред ба саҳифаи асосӣ ба воситаи интернет ба ҳамон суди дахлдор шикоят аз болои қарори суд пешниҳод кунед. агар ки шуморо ҳамон шаҳрҳои вилояти Москва қарори суд баровардан оиди депортатсия запрет, ҳатман ба суди Московский област шумо муроҷиат мекунед. барои ҳаваи ман суди Московский областро нишон дода истодам ва муроҷиат кардед, ба воситаи электрони почтаи худтон ҳатман муроҷиат мекунед ки ба худи шумо ҷавоб равад ва ба худи шумо ҷавоб меравад. агар қарори суди поёнӣ бекор шавад, яъне аннулировад шавад, шумо метавонед ки роҳҳо кушода шаванд, аз Тоҷикистон омада бемалол ҳуҷҷатгузорӣ кунед, кор ва зиндагонӣ кунед. агар дар Русия бошед, қарори суд бекор шуд, аз сари нав ҳуҷҷат мекунед, кор ва зиндагонӣ мекунед. ва саволҳо бошад, марҳамат, дар поёни видео дар комментария нависед, тезтар ҷавоб медиҳам ва видеоро вақто ки мебинед аз аввал то охир класс монед, лайк монед, то ки дигар ҳамватанони мо бинанду истифода баранд. нафароне мехоҳед ки тамоми видеоҳои манро тезтар бинед, автоматически, яъне ба шумо раванд, марҳамат, обуна шавед, подписат кунед. тамоми видеоҳои ман ба шумо мераванд, шумо мебинеду истифода мебаред ва падилица кунед, фиристонед ба воситаи телефонҳо, то ки дигарон низ истифода баранд. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Ибронова.